ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи раҳим продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар яки шумо тансияту хонобод ҳастен. худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. Як чиза ба сами ҳамаи шумо мерасонам. Имрӯз дар бораи ворух як пораи ҷисму ҷони ҳар як бародари тоҷики мо аст, ҳар як шаҳрванди тоҷики мо аст. Бародарҷон, як чиза аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Аввалан ба наздикони мардуми ворух, ба бародароне ки дар анамо граница ҷон бохтанд, сабри ҷамил хоҳонам. Ба нафароне ки дар анамҷа то охир истоданд, ҷангиданд, ба онҳо боз ҳам ба қувватӣ боз ҳам мехоҳем ки азидам пурқувват бошанд. Дӯстони азиз, сабаби мо ҷангҷӯӣ нест, сабаби мо як каса ба як кас ҷанг дохтан нестай. Ин навори ман шахсан ба он нафароне ҳастай ки эй мардам, бас кинед навораи фанду фиреба партофтан. бисёриҳо навораи кӯҳнаро мепартоянд. Мардуми ворух, мардуми чоркӯҳ, мардуме ки дар ҳамуҷа зиндагӣ мекунанд, бисёриҳош дар Москваанд. чиё хаёл кардесанд? Бача ҳар рӯз ҳар навора мегиред мепартоянд. Мардум дар оҷа фарзанду зану кӯдак падару модарошона чӣ фикрҳо дар саршон меравад? Фалониро киштанд, ира киштанд. Бисёр чиз сирри давлатӣ бародарони азиз. Мо шаҳрванди Тоҷикистонем. Тоҷикистон барои ҳамаи мо Тоҷикистонай. Барои яма тоқане, барои ту не, барои ҳамамон ватанай. Дӯстони азиз, дар онҷа касе ҷон дод, бародари моай, як хештабори моай, як ҳамватани азизи моай ҷон бохт. Мо дигар миллатпараст нестем, мо тоҷикем. Дӯстони азиз, бисёриҳо як танка мегзара, як чӣ мегзара, вағирчиғир мекунед, навора мепартоен. Ба амед як просмотр нашен, сирри давлатиро набурорем. Дӯстони азиз, фақат бояд мо дуо кунем худованд тинҷиву амониро дар ватан ҳифз куна. Як сарҳада нигоҳ камтар чӣ шид, мардум нигоҳ чӣ коро мекуна. Худованд ягон вақт хеле мушкиливу ин хел ҷанги ҷидола дар ватани азиз мо наёра. Бисёриҳо баъд айдур менависед комментарияда, хубтон мешавад, ҷанг мешавад, хел мешавад. Охи толи дидагӣ нести ҷанга, бародарҷон. Айдур гап мезанем. Фақат як чиз бародар, ҳар чӣ ки шава нашава дар Тоҷикистони азиз мо, ҳар чӣ ки шава нашава, бародари ман зери хун мешава, бародари ту зери хун мешава, падару модари ман ё падару модари ту зери хун мешава. Як рӯз як кас дигар намеяд дар таи тири туфан бидрояву мисол апаву хоҳари акаву додари ман отира нигоҳ куна. Бародарҷон, ба ҳамаш бояд мо шукр кунем, даст ба гиребон вардорем, товба кунем, шукр кунем ки худованд дар ватани азизмон ҳеҷ гоҳ ҷанг нашава. Ҳамин кӯдакое ки мегарданд барои ма тинҷиву амонии ватан, ин худаш як давлатай, як давлатай тинҷиву амонии ватан. Мардами ворух, худованд ҳамата нигаҳбон бошад. ҳаминро гуфтанем ки дарди шуморо мо дарк карда наметонем. Дарди шуморо мо дарк карда наметонем. Фақат ба шумо сабри ҷамил хоҳонем. нафаронеро ки аз даст доден, касоне ки дардманданд, худованди меҳрабон, анамо одамое ки дард бардоштагианд, худованд мушкилшонро осон гардонад. бародарҷон, ҳама каса фақат дуогӯ бошен. ҳамин қадар чиз аз ҳамат хоҳишмандам. Агар ягон гапи пасту баланд, ягон гапи хато задагӣ бошам, узур. Тоҷикистон ба пеш, мардими ворух. аллоҳ нигаҳбонтон бошад.